фаъолияти бозарасии давлатии автомобилӣ пеш аз ҳама барои пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳи нақлиётӣ, танзими ҳаракат ҷиҳати таъмини бехатарӣ дар ҷодаҳои нақлиётгард нигаронида шуда, ҳамарӯза новобаста аз лаҳзаи боду ҳаво ё хатарнокӣ ба ҳаёту саломатӣ дар минтақаҳои ба онҳо вобаста шуда кормандони бозарасӣ фаъолият мебаранд. мутаассифона ба ин нигоҳ накарда, баъзе аз ронандагони воситаҳои нақлиёт қонуну қоидаҳои амалкунандаро сарфи назар ва талабу роҳнамоии кормандони бозарасии давлатии автомобилиро риоя накарда, дидаву дониста қоидаситезӣ менамоянд ё бо муносибати дағал шаъну шарафи хизматчии давлатиро паст мезананд. чунончи санаи 13 октябри соли 2023 тахминан соатҳои 10:25 дақиқа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Hyundai Solaris рақами қайди давлатӣ A878 XC 790 давлатзода соҳиб Искандар соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ вилояти Хатлон ҳангоми ҳаракат дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Масҷоҳи ноҳияи Масҷоҳ воситаи нақлиёташро дар самти муқобил гузошта ба дигар иштирокчиёни ҳаракатиро халал расонидааст. зимни аз тарафи нозирони хадамоти роҳбонӣ дидбонӣ шӯъбачаи бозарасии давлатии автомобилӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Масҷоҳ ки дар асоси нақшаи тасдиқгардидаи шӯъба дар ҳудуди маҳаллаи зарафшони ҷамоати деҳоти Масҷоҳ хизматбарӣ менамуданд, талаб намудани ҳуҷҷатҳои ронандагӣ, ронанда соҳиб давлатзода аз додани шаҳодатномаи ронандагӣ саркашӣ намуда, кӯшиши ҷои қоидавайронкуниро тарк намудан карда, қасдона нақлиётро ба ҳаракат дароварда, ба корманди бозарасии давлатии автомобилӣ сержанти милитсия Ҳамзазода Фаррухҷони Муҳаммадӣ ки дар самти ҳаракати ӯ қарор дошт, ҷароҳати ҷисмонӣ расонда, ҷои ҳодисаро тарк менамояд. дар натиҷа нозири бозарасии давлатии автомобилӣ ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта, бо кӯмаки атрофиён ба беморхона дастрас карда мешавад. گفت اونجا تموت ندادم همین خپید های کردم که نمیدونم چند های کردم رفتید رفتم دیگه ترسیدم دیگه ندونستم چیکار کنم تمام بیریم قکور من کیردوی کردم شایمونو مقصد من میگم همین رانندگو که من دون کردم بیسته نگریزه اینو من گریختم شایمون شدم. дар идома ронанда соҳиб давлатзода воситаи нақлиёташро дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Зарҳалоли шаҳрии Сарафшан гузошта ба самти номаълум ғайб мезанад. танҳо баъди эълон намудани амалиёти боздошт ба кормандони милитсия муяссар гардид ки ронандаи фирориро дастгир намоянд. айни ҳол нисбати ронандаи қоидаситез чораҳои барои оғози парвандаи ҷиноятӣ андешта шуда истодааст. бори дигар ёддорас менамоем ки хизматбарии бозарасии давлатии автомобилӣ аз ҳар ҷиҳат ба манфиати ҷомеа аст. аз ин рӯ нодида гирифтани талаботи қонунии кормандони ин соҳаи мақомоти милитсия ва бадрафторӣ нисбати онҳо қобили қабул нест.